Best Rap Stars Records, Res Pro Rally, KTNK Music. hayot madadodi neki bo гирифтиша унака тоқат қатим фалониев набуда кришам неки барои хандаш мебахшидам ҳамаи чизата ки кинома дамаҷал кадуқа мухлиса hayot madadodi neki bo гирифтиша унака тоқат қатим фалониев набуда кришам неки барои хандаш мебахшидам ҳамаи чизата ки кинома дамаҷал кадуқа мухлиса ту месӯзонӣ ва бо мегима реб нахон насӯзома чихе насӯзам ба ғам мегзара ҳаррӯзам чихе реб нахонам хаб кунам гап назанам та дилда сӯзан назанам санг назанам занг назанам ба мегӯй банг назанам шар назанам ба ишқе ки медонам оқибаташ бохтае неки рашке ки дар даруни дил аланга мегира баҳри ту ҳаррӯз ту месӯзонӣ маво мегима реб нахон насӯз букети гулли додам партофти шаба ҳавас бу туфаи ту буд фарқаш чӣ сумаш ай ком ҷурам қарз буд хостам фаҳмонам та ҷонам баҳри ту фидоай то ма фаҳмондани шидам фаҳмидам ай дигароай қатию я бор чӣ кен рафти ва дил доди шалек фаромӯш кади рала чанд сол баҳрат хоксориша хостгоришаш дадошти наба духе шароит мефаҳмам чӣ дар корай ту да камбағале мавори hayot madadodi неки бо гирифтиша унака тоқат қатим фалониев набуда кришам неки барои хандаш мебахшидам ҳамаи чизата ки кинома дамаҷал кадуқа мухлиса hayot madadodi неки бо гирифтиша унака тоқат қатим фалониев набуда кришам неки барои хандаш мебахшидам ҳамаи чизата ки кинома дамаҷал кадуқа мухлиса чанд ҷода дидамат қатиш даст ба дасти сарам хам ба чанд ҷода дидима қатим ҳаму сорбони ҷурам ба дар рӯз бисёр пайдо шида барам баъди рафтанат чанре дар васфи ту эҷод шид ҳамаш ба алам буд ҳаму вақт қадри макам буд ҳаму вақт да дилам ғам буд ӯ вақт рамазон буд агдаже рали кам набуд неки ай ӯ вақт хела чӣ зали шид то ҳозирам ай ту да хашрӯош қатиям да ҳаёти озирам баъди ту шидам ошиқ пешай тирам будам ошиқ оча безор шидам ай ҳаёт намезойдим кошки ба худо безорам ай ғаму дарду ғусса марам ханда мефора мехом ки набинам арӯсма да бари ким киё қати ким киё ба ханда ай бад ма худам патсани тварам фелам ганда ай зеби ма ноҳақӣ буд ба фикрам ноҳақӣ кардима фикр накарди қадрма ва номуси мардима hayot madadodi неки бо гирифтиша унака тоқат қатим фалониев набуда кришам неки барои хандаш мебахшидам ҳамаи чизата ки кинома дамаҷал кадуқа мухлиса hayot madadodi неки бо гирифтиша унака тоқат қатим фалониев набуда кришам неки барои хандаш мебахшидам ҳамаи чизата ки кинома дамаҷал кадуқа мухлиса